нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали ЮРИСТ. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. бародарони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо якде ахбороти нав ва ахбороти муҳима мерасонам. то охири видео бо диққат тамошо кунед. ахборот оиди авфи муҳоҷиро мебошад. ва як чизи дигара хотиррасон мекунам. касое ки мехоҳанд проверка кунанд оё депортошон шуда шидагӣ ҳастанд ва оё видварени доранд ё ин ки не, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст, рақамҳои WhatsApp. дар инами рақамҳо муроҷиат кунед, проверка мекунад документҳои шуморо ки депортен ё депорт нестен. ва хоҳиш мекунам дар ин рақамҳо занг назанед. танҳо дар WhatsAppаш бинависе, ба шумо ҷавоб мегардонам. ин рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастай документҳоро проверка мекунанд ва бар замми проверка кардани документҳо консултатсияи юридически низ ба шумо мерасонанд. яъне касе ки саволҳои ҳуқуқӣ дора метавонад ки дар ҳамин рақамҳо саволоша пешниҳод кунад ва ба саволош ҷавоб мегардонад. ногуфта намонад ки консултатсияи ҳуқуқиш платнияй ӯ бародар қати хитон гап мезанад ки чанд сомонай як консултатсия як проблемаи шуморо роҳи ҳалша фаҳмондан. Федератсияи Россия 120 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро авф кард. инҳо шаҳрвандоне ҳастанд ки барои нақзи қавонини Русия аз қаламрави ин кишвар ихроҷ шуда буданд. аз 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон ки дар қаламрави Федератсияи Россия ба қонуншикании кӯчак роҳ доданд, мамнунияти вуруд лағв шуд. дар ин бора намояндаи вазорати умурии дохилии Русия дар Тоҷикистон Алексей Егоров ба хабаргузории ТАСС иттилоъ додааст. дар чаҳорчӯбаи як қатор созишномаҳое ки моҳи сентябри соли 2021 ба истилоҳи авф барои шаҳрвандои Тоҷикистон ки вуруди онҳо ба қаламрави Русия барои қонуншикании кӯчак мамнӯъ аст сурат гирифт. ҳоло 120 000 нафар авф шуданд, гуфт Егоров. ӯ қайд кард ки ҳоло ба ҳамаи онҳо иҷозаи вуруд ба Русия дода шудааст. вай ҳамчунин тавзеҳ дод ки шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд аз сомонаи саравусати умурии муҳоҷирати вазораи корҳои дохилӣ дар бораи мавҷудият ё лағви мамнунияти вуруд ба Федератсияи Россия маълумот пайдо кунанд. яъне ана ҳамин сайте ки мо гуфтем проверка карда мешавад ки депортон шуда шудагия ё ки не. ва касое ки агар ин сайта дарёфт карда натонанд, як бори дига мегем ки ин ҳамин рақамҳои WhatsApp да бинависонед, проверка мекунанд шуморо ки оё депортон шуда шид ё ин ки не. ба гуфтаи вай теъдоди зиёди муроҷиатҳо ба сафорати Русия дар Тоҷикистон маҳз ба ҳамин мавзӯъ марбут аст. қаблан раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия Вадим низ изҳор дошт, муҳоҷироне ки бидуни қарори додгоҳ ихроҷ шуда вурудашон ба ин кишвар мамнӯъ буд, иҷозаи вуруд додааст. вай тавзеҳ дод, дар пайи ин тағйир танҳо он муҳоҷирони корие ки вурудашон аз ҷониби вазорати умурии дохилӣ мамнӯъ шуда буд метавонанд ба Русия баргарданд. яъне ки моҳи сентябр, бародарони азиз, хеле ки ман видео кардаги будам, ҳамон вақт раиси Федератсияи муҳоҷирони Федератсияи Россия Вадим низ як ахборот пешниҳод карда буд ва оиди авфи муҳоҷирон тааллуқ дошт. ва раиси Федератсияи муҳоҷирон дар Федератсияи Россия қайд намуда буд ки ҳар як шахсияте ки бидуни решенияи суд ихроҷ шидаги буд, яъне бе ҳалномаи суд ихроҷ шидаги буд, ӯ шахсиятҳо авф карда шида буданд. ва дирӯз хеле ки мо гуфтем қарори дигар биромад, 120 000 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон авф карда шиданд. шаҳрвандоне ки ба қонуншиканиҳои хурд роҳ додаги буданд, яъне ки бо тариқи қонуншиканиҳои хурд аз Федератсияи Россия депортатсия ё ки видварения шидаги буданд. қонуншиканиҳои хурд гуфта мо административни правонарушенияро дар назар дорем. мисол мегирем, агар барои фалшивӣ будани регистратсия 5000 рубл ҷарима мекунанд, ин қонуншикании хурд ба ҳисоб меравад. ё мисол мегирем, агар барои бемаска гашту гузор карданам ҷарима ки таъин кардан, ин ҷаримарам ҷаримаи хурд ба ҳисоб меравад. ғайр аз кирдорҳое ки ба ҷиноят алоқамандӣ надоранд, ин кирдорҳои хурд ба шумор рафта ва авф карда мешаванд. ба ҳамин хотир як бори дига ба маълумоти ҳаматон мерасонем ки
120,000 нафар шаҳрвандои Тоҷикистон авф карда шидан. Касе ки депорт буд, касе ки видварения буд, метавонанд проверка кунанд кушода шудагӣ ҳастанд ё ин ки не, ва баъдан билет харидорӣ карда ба Федератсияи Россия сафар кунед. Ногуфта намона ки аз пеши худтон як бора билет харидорӣ накунед. Аввал проверка кунед ки дар ҳақиқат въезди шумо ба Федератсияи Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ки не. Агар ки кушода шудагӣ боша, баъдан метавонед ки билет бихаред ба Федератсияи Россия сафар кунед. Ва инчунин ишам ба назар бигиред ки як бора дар муддати як рӯз 120,000 нафар дар ҳамо база депортошон нест намешавад. Мумкин тӯли як ҳафта пас, мумкин тӯли 20 рӯз пас ҳамин шумораи 120,000 нафар ҳамаш аз база депортошон нест шаванд, аз база депортошон бардошта шаванд. Ба ҳамин хотир ин чизам хуб ба назар бигиред ки дар тӯли як рӯз ҳамаи депортои 120,000 нафар авф карда ё кушода намешавад. Дигар ахбороти мо оиди соли нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукӯҳ ҷашн гирифта намешавад. Яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли нав қайд карда намешавад. Чӣ хеле ки солҳои пештара ҷашну маросимҳо мешид дар пеши сомонӣ, чӣ хеле ки медонед консертҳо баргузор мекарданд, вале имсол ҷашн намегиранд. Соли нави мелодии 2022 ҳафтаи оянда фаро мерасад ва мақомот огоҳ карданд ки ин ид бидуни барномаи бо шукӯҳи фарҳангиву фароғатӣ таҷлил хоҳад шуд. Яъне ки мақомотҳои дахлдор, мақомотҳои қудратӣ ба шаҳрвандон огоҳ карданд ки соли нав бе мақсад барномаҳои фарҳангӣ гузаронида мешавад. Ҳамчунин дар шаби соли нав дар шаҳри Душанбе истифода аз мушак ва маводи пиротехникӣ манъ аст. Чунин тасмим аз ҷониби ситоди ҷумҳуриявӣ бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз беморӣ гирифта шудааст. Яъне ки мушак гуфта салютора дар назар доранд, баъд хлопушка чӣ хеле ки мегӯем ҳамин чизора дар шаби соли нав қатъиян манъ кардагиянд, махсус барои паҳн нашидани беморӣ, барои мақсад боди ҳаво ҷазир нашиданаш. Имсол абсолютно хеле чизо манъ қатъиян. طبق قرار ستاد برنامه‌های فرهنگی و فراغتی در ناحیه‌های دوشنبه تنها در کودکستان‌ها برگزار می‌شوند. یعنی که برنامه‌های فرهنگی در کودکستان‌ها در صدیق‌ها اجازه داده شدگی هست تمام. با خاطر که مثال کودک‌ها هر سال سالنامه می‌کردند و این سال نیز به مثل پیشتر، ولی با اداره قانون و قاعده‌های بیماری کودک‌ها سال نوشانه در صدیقان میگذرانند. همزمان با گفته وزارت معارف تاجیکستان گذشتن ارچه سالی نوی در حدود مؤسسه‌های تعلیمی هم منع شده است. مؤسسه‌های تعلیمی، دانشگاه‌ها، مکتب‌ها را در نظر دارند در اینجاها گذاشتن ارچه‌های سالی نوی نیز قطعاً منع کرده شده. تماشاچیان عزیز، این بود اخبارات امروزه ما، ویدیوی امروزه ما و در کانال ما ابونه شدن فراموش نکنید. تا برنامه‌های دیگر خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.